ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хушомадед ба канали мо. дар навор имрӯза 17 та мошини трактор тангейн камаз зили фурӯшия. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. дастгирии худро фаромӯш накунед. як дона лайка бародаро биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. иншоалло мо баҳри шумо беҳтарин наворҳо мекунем. ва бародаро дар шумо чизе ки маъқулад дар комментария бинависед. иншоалло мо ба назар мегирем, пешкаши шумо мекунем. бародаро, номи канали ман дар тикток таҷи хариду фурӯша бидрои обуна шавед. рӯзи ҷумъа хурӯҷанг дар ҳамун тикток мешавад. бародаро, худо нигаҳбонтон бошад. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. бародарои азиз, якум мошини фурӯшӣ грузовой тангейн. бародаро, соли баромадаш 2009. сӯзишворӣ бензинай. мошин хубе мега, ягон камбудӣ надорад. нархша 28 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро бо мега арзон мешавад. касони харидори бародаро марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳами тангейн дастрас кунед. документ дорад, ягон камбудӣ надорад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. дуюм мошини фурӯшӣ. ина бародаро грузовой зил 130. соли баромадаш 2007 сола. сӯзишвори дизелнияй. қарор дорад дар шаҳри душанбе. мега хубай, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. маълумоти бештар бо телефон. нархша 38 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. ина бародаро 38 000 сомониш мега. касони харидоре марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳами зил дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. сеюм мошини фурӯшӣ. опел мервия. соли баромадаш 2007 сола. сӯзишвори бензин газай. бародаро, кузов хачибегай. объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. состояниш навай мега, ягон айб надора. ина бародаро, нархша 37 000 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. бо савдо мешавад аз 37 000 сомонӣ. касоне ки бародаро харидори ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошинча хубе мега, ягон камбудӣ надора. фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. бародаро, кузоваш хачибегай. чорум мошини фурӯшӣ. ина бародаро, мошин вапши пачкай. бе мерседес бен э класс. соли баромадаш 2020 солай. бародаро, 2020 соли баромадаш. сӯзишвори бензинай. растаможка каагинес. бародаро, беҳад мошин объёмшам калонай, ҳамаш созай. объём моториш 4. бародаро, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати беҳтарин мега қарор дорад. нархша 2 645 000 сомонӣ мега. электропакетай дарош 2 645 000 сомонӣ. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ. ина бародаро, самосвал камаз. соли баромадаш 2006 солай. сӯзишвори хехтон медонед, дизелне. бародаро, нархша 150 000 сомонӣ мега. мошин камаз қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. 150 000 сомониш мега. бо савдо мешавад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. шашум мошини фурӯшӣ. ина бародаро, фурай калони беҳтарин. соли баромадаш 2010 солай. сӯзишвори хай дизели эхтон медонед. нархша 299 999 сомонӣ мега. 299 999 сомонӣ. фура қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. состояниш хубай мега, ягон камбудӣ надорад. бо ба телефон савдо мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳами фура дастрас кунед. фура полни нава, ягон айб надора мега. фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. марҳамат, рақамҳоро дар рӯи экрани шумо. пробегаш 910 000 гаштагиай. бародаро. ҳафтум мошини фурӯшӣ.
Opel Astra J соли баромадаш 2003 солаи сӯзишворӣ бензин гази кузов караванаи объём моториш 1.6 коробка передачи механикаи мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон камбудӣ мега надорад. нархша 48 000 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ. касоне ки бародаро харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. нархиш 48 000 сомонӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли баромадаш 2004 бародаро сӯзишворӣ бензин гази кузов седанаи объём мотори 1.5 коробка передачи механикаи нав ҳуҷҷат КГ бародаро мошин мега. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ. нархша 9000 сомонӣ мега. бо савдо мешавад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ноҳум мошини фурӯшӣ бародаро BMW X5 навбаромадшай соли баромадаш 2020 сӯзишворӣ бензинаи объём мотор 4 коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати беҳтарин мега қарор дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Айнӣ. бародаро мошина худтон бинед, пачка, ягон камбудӣ надорад, 0 пробега ёлӣ. нархша 1 713 000 сомонӣ мега. 1 713 000 бародаро бахшиш 1 713 500 сомониш мега. бо савдо мешавад. касони харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. растамошка КГ нестолӣ. даҳум мошини фурӯшӣ ина бародаро трактори пачка T40 трактор T40 бародаро хай сӯзишвориша худтон медонед дизелие. нархша 85 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. трактор қарор дорад дар ноҳияи Ашт. состояниш лучия мега. ягон камбудӣ надорад. ҳама чиқати гарантия ҳастак. ина бародаро худтон суратша бинед. беҳтарин трактораи ҳамара краскакас ё аз завода метабаромадагӣ. ягон камбудӣ надорад. худша мисоҳиби трактор мега. нархша 85 000 сомонӣ. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. 85 000 сомонӣ нархи трактор. 11 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106 соли баромадаш 2001 солаи сӯзишворӣ бензин газаи кузов седанаи объём мотори 1.6 коробка передачи механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин мега қарор дорад дар ноҳияи Балжувон. нархша 16 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касони харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. 12 мошини фурӯшӣ Opel Zafira соли баромадаш 2000 соли бародаро сӯзишворӣ гази холӣ будаст бародаро. объём мотори 1.8 кузовиш караванаи бародаро. коробка передачи механикаи мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархша 37 000 сомонӣ мега. бо савдо мешавад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 13 мошини фурӯшӣ ина бародаро мотороли светиш меган. хай аккумулятор қатъияй созай меган. қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғонтепа. нархша 5000 бародаро бахшиш 5500 сомониш мега. 2011 соли баромадаш аккумуляторош мега наван. ина аккумуляторошам нав будастан. нархша 5500 сомонӣ мега. касони харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин моторол дастрас кунед. 14 мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли баромадаш 1995 солаи сӯзишворӣ бензин газ кузов седан объём мотори 1.8 коробка передачи механикаи мошин дар ҳолати хуб мега қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғонтепа. нархша 29 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин
астраҷӣ дастрас кунед. 15 мошини фурӯшӣ Opel Astra H. соли баромадаш 1993 солаи сӯзишворӣ бензин газаи кузов седан объем мотор 1.6 коробка передачи механикаи мошин хубай мегасоза ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри бохтар қорғантепа. Нархша 21 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. нашод ҳуҷҷатош маълумот надорем бародаро. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. нашод документ 16 мошини фурӯшӣ ина бародаро Toyota Mark D. соли баромадаш 1996 солаи сӯзишворӣ бензин газаи кузов седанаи объем мотор DV4 коробка передачи механикаи мошин дар ҳолати хуб мега қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. нархша 25 000 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа. нархаш 25 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед бародаро. 17 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2114 соли баромадаш 2011 солаи сӯзишворӣ бензини холие бародаро кузов хачибега объем мотор 1.7 коробка передачи механикаи мотор ходовоиш навай мега ягон камбудӣ надорад. ҷазирӣ надорад. расход надорад. қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа. нархша 33 000 сомонӣ мега. касони харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. раҳмати калон барои дастгиритон. худо нигаҳбонтон бошад. видео ба анҷом расид бародарои азиз.